тамошобинони азиз, интихобкунандагони гиромӣ, тавре ҳамагон огаҳӣ дорем санаи 2 марти соли 2025 дар кишвари азизамон интихоботи даъвати навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллӣ ва кинои халқ баргузор мегардад. Маъракаи интихобот ин як чорабинии муҳими сиёсӣ ва давлатӣ ба ҳисоб рафта барои рушди минбадаи кишвари азизамон аҳамият ва нақши калидӣ мебозад. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои конститутсионӣ ва ҷорӣ дар бораи интихобот, муҳлати интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллӣ вакилони халқ, шаҳрак ва диҳотро 5 сол муқаррар намуданд. Аз ин рӯ ҳар як муҳлати фаъолияти мақомоти намояндагии халқ даъвати навбатӣ номида шуда, дар он мувофиқи тартибу қоидаҳои мавҷуда, яъне салоҳияти онҳо амалӣ карда мешавад. Интихобот як маъракае аст ки дар он шаҳрвандон ифодаи ирода ва боварии худро ба корпуси вакилон иҷро намудани иҳдодориҳои онҳо ва умуман барои амалӣ шудани ҳокиматдории халқ мебошад. тавассути интихобот шаҳрвандон субъекти фаъоли муносибатҳои ҷамъиятӣ будани худро тасдиқ менамоянд. ҳамзамон ҳар як маъракаи интихобот ин санҷиши фаъолии шаҳрвандон ва ифодаи ирода ба вакилони минбадаи худ мебошад. давраҳои навбатии интихобот ба вакилон имкон медиҳанд ки дар роҳи амалӣ шудани сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвари азизамон ташаббус нишон диҳанд ва баҳри вазифаҳои ба онҳо гузошташударо яъне самаранок иҷро намоянд. интихобкунандагони азиз, бо эҳтиром ва самимияти хоса ва боварии зиёд барномаи пеш аз интихоботии худро ҳамчун номзад ба вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатаи Шоҳмансур 3 аз номи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон манзури шумо мегардонам. қабл аз ҳама барои боварӣ ва пешниҳод ба раиси муаззами Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ баён менамоям ва ҳамзамон барои сазовор гаштан ба ин боварӣ ва эътимод тамоми саъю талош, донишу таҷриба, малака ва иқтидори касбии худро баҳри боз ҳам пешрафту инкишофи кишвари азизамон равона месозам. ҳаминро бояд таъкид намоем ки кишвари азизи мо таи солҳои соҳибистиқлолӣ таҳти роҳбарии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама бахшҳои ҳаёти сиёсию иҷтимоӣ ба дастовардҳои бузург ноил гаштааст. аз ин рӯ ҳифзи ин дастовардҳо бахусус ҳифзи давлату миллат, забону фарҳанг вазифаи ҷонӣ ва қарзи виҷдонии ҳар як шаҳрванди кишвари азизамон маҳсуб меёбад. барномаи пеш аз интихоботии ман аз барномаи пеш аз интихоботии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ва паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ сарчашма мегирад ва барои амалӣ намудани ҳадафҳои ин ҳуҷҷатҳои мазкур равона мегардад. ҳаминро бояд таъкид намоем ки ин ду ҳуҷҷат инъикоскунандаи ҳаёти ояндаи дурахшони Тоҷикистон мебошанд. интихобкунандагони азиз, барномаи пеш аз интихоботии ман низ аз паҳлӯҳои ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, рушди илму маориф ва фарҳанг, бахши ҷавонон ва варзиш иборат буда ҷиҳати пешбурди самтҳои мазкур равона мегардад. ҳамагон медонем ки таи солҳои соҳибистиқлолӣ кишвари азизи мо бо ибтикору иқдому пешниҳодҳои пешвои муаззами миллат дар сатҳи байналмилалӣ обрӯ ва нуфузи сиёсии худро хеле баланд бардошт ва ҳамчун кишвари ташаббускор ва фаъол дар ҳалли масъалаҳои сатҳи глобалӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ яъне эътироф пайдо намуд. ҳамзамон кишвари азизи мо дар соли 2024 аз 30-умин солгарди нахустин конститутсияи давлати тоҷикон бо ифтихору шукргузорӣ аз соҳибватанию соҳибдавлатӣ таҷлил намуд. зеро конститутсия ҳамчун ҳуҷҷати тақдирсози давлати Тоҷикистон заминаи ҳуқуқии тамоми бахшҳои ҳаёти сиёсии иҷтимоиро фароҳам овардааст. ҳамзамон вазъи ноороми ҷаҳони муосир, зиёд шудани мухолифатҳои сиёсӣ байни кишварҳо, таъсири назарраси тағйирёбии иқлим ба бахшҳои гуногуни иқтисодиёт
моро водор месозад ки ҷиҳати пешгирӣ намудани таъсири манфии чунин омилҳо тадбирҳои саривақтӣ андешем. аз ин рӯ ҳамчун номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон зери шиёри барои пешрафт ва саодати халқи тоҷикистон барномаи худро пешниҳод менамоям. барои дар бахши сиёсӣ барномаи пеш аз интихоботии худ пеш аз ҳама барои таҳкими давлату давлатдорӣ, таъмини амнияти миллӣ, таҳкими истиқлоли давлатӣ, тавсияи ваҳдату ягонагии халқи тоҷикистонро аз ҳама арзишҳо боло дониста дар баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои зерин саҳмгузор хоҳам буд. қабл аз ҳама иҷрои қонун, қарор, фармон ва амрҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, иҷрои саривақтӣ ва босифати қарорҳои қабулнамудаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, таҳкими ҳуқуқу озодиҳои инсон ва саҳмгузорӣ дар таҳия ва такмили қонунгузории миллӣ, тақвият бахшидани худшиносиву худогоҳии миллӣ ва дар ин замина баланд бардоштани маърифати сиёсии аҳолии кишвар, баланд бардоштани нақши ҷомеаи рушди шаҳрвандӣ ва нақши он дар рушди минбаъдаи кишвар, ҳамзамон ҳимоя ва таблиғи арзишҳои миллӣ, забону фарҳанг ва дигар муқаддасоти миллӣ, инчунин дигар самтҳои бахши сиёсии кишварро фаро мегирад. интихобкунандагони азиз, бахши иқтисодиёти кишварро ҳизби халқии демократии тоҷикистон асоси бунёди ҷомеаи одилона ва пешрафта меҳисобад. чунон ки дар паёми пешвои муъаззами миллат таъкид гардид, ҷумҳурии тоҷикистон таи солҳои охир дар самти боло бурдани иқтисоди миллӣ ба дастовардҳои беназир ноил гардидааст. танҳо соли 2024 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба беш аз 150 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 8.4%-ро ташкил додааст. дар 5 соли охир суръати рушди воқеии иқтисоди миллӣ 7.7%-ро ташкил медиҳад. ҳамзамон бо андешидани тадбирҳои амалӣ даромади аҳолии пулӣ аз 48 миллиард сомонии соли 2019 ба 147 миллиард сомонии соли 2024 баробар шудааст. дар 5 соли охир 4 маротиба маоши вазифавии кормандони соҳаи буҷетӣ баланд шуда то андозаи 100% зиёд карда шуд ки дар ин муддат сатҳи таваррум ё болоравии нархҳои истеъмолӣ ҳамагӣ 29%-ро ташкил медиҳад. бо назардошти ин ҷиҳати боло бурдани иқтисоди миллӣ ва беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолии кишвар, иқдомоти мазкурро барои пешрафту шукуфоии кишвари аз замон равона месозам. пеш аз ҳама қабули қонунҳои нав ва пешниҳоду тағйири иловаҳо ба қонунҳои мавҷуда ҷиҳати комёб шудан ба ҳадафҳои стратегияи миллии рушди тоҷикистон барои солҳои 2025-2030, ҷалби ҳарчи бештари сармоя ба соҳаҳои гуногуни истеҳсолӣ, бунёди корхонаҳо ва ҷойҳои нави корӣ, мусоидат дар истифодаи самараноки захираҳои сарватҳои табиӣ ва мустаҳкам намудани иқтидорҳои иқтисодии мамлакат, ҳамзамон идома бахшидани корҳои ободонию бунёдкорӣ, ҷалби соҳибкорони дохилӣ ва бурунмарзӣ ҷиҳати пешбурди иқтисоди миллӣ, баланд бардоштани хизматрасонии коммуналӣ ва бунёди инфраструктураи зарурии он, ҳамзамон иштирок ва истифодаи самараноки захираҳои об, ҷорӣ намудани усул ва технологияи камасрафи об, истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва татбиқи рукунҳои иқтисоди сабз, ҷалби соҳибкорону ташаббускорон ҷиҳати бунёду азнавсозии роҳҳои маҳаллӣ, иштирок дар такмили қонунгузории соҳаи экология ва ҳифзи муҳити зист ва бо ин васила баланд бардоштани фарҳанги экологии аҳолии кишвар, инчунин иштироки бевосита дар тарғибу ташвиқи ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистон дар соҳаи об, бахусус 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028, соли
2025 اعلان намудани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 10 солаи амал барои илмҳои криосфера солҳои 2025-2034. инчунин дигар самтҳое ки ба болоравии бахши иқтисоди миллӣ яъне мусоидат мекунанд равона мегардад. интихобкунандагони азиз, сиёсати иҷтимоӣ дар фаъолияти ҳизби халқи демократии тоҷикистон мақоми хос дошта ҷиҳати болоравии сатҳи некоаҳволии мардум аз ҷониби буҷети давлат маблағгузории ҳамасола зиёд мегардад. чуноне ки дар паёмашон пешвои маъзаи миллат супориш доданд, бо мақсади тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз санаи 1 сентябри соли 2025 маоши вазифавии кормандони соҳаи буҷет бахусус баландбардоштани маоши вазифавии муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ 30%, инчунин дигар муассисаҳои соҳаи маориф, тандурустӣ, варзиш, фарҳанг ва муассисаҳои иҷтимоии буҷетӣ 20% зиёд карда шавад. вобаста ба ин самти иҷтимоиро дар фаъолияти хеш яке аз самтҳои муҳим арзёбӣ намуда ҷиҳати баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои мазкур саҳмгузор хоҳанд буд. қабл аз ҳама тарғибу ташвиқи бештари қонунҳои миллии тоҷикистон дар бораи танзиму ҷашну маросим дар ҷумҳури тоҷикистон, дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ва дигар қонунҳои миллӣ, инчунин баланд бардоштани сатҳи некоаҳволии мардум, ғамхорӣ ҳамаҷониба ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, маъюбон, нафақахӯрон ва дигар табақаҳои эҳтиёҷманди кишвари азизамон. ҳамзамон ҷалби ҳарчи бештари сармоя барои беҳбуд бахшидани самти иҷтимоии аҳолии кишвар. зиёда аз ин барои беҳтар намудани табақаҳои эҳтиёҷманди аҳолӣ, яъне дастгирии бештар ва такмили қонунгузории самти мазкур, инчунин таблиғ ва ҳимояи арзишҳои миллӣ, боло бардоштани мақоми занону духтарон ва фароҳам овардани шароит ҷиҳати иштироки онҳо дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар. интихобкунандагони азиз, рушди соҳаи илму маориф ва фарҳанг дар сиёсати ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар меҳвари асосӣ қарор дорад ва ҷиҳати боло бурдани сатҳи маърифатнокии аҳолии кишвар ва инчунин дастгирии соҳаи маориф ки яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати имрӯзаи кишвари азизамон маҳсуб меёбад, равона мегардад. таи солҳои соҳибистиқлолӣ 3670 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 260 муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва 35 муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ сохта ба истифода дода шудааст ки дар ин давра сатҳи маърифатнокии аҳолӣ, боло бурдани сатҳу сифати таълим ва умуман дастгирии самти мазкур аз ҷониби ҳукумати мамлакат хеле бузург арзёбӣ мегардад. вобаста ба ин ҷиҳати боз ҳам дастгирӣ намудани соҳаи илму маориф ва фарҳанги кишвар аз дар баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои мазкур саҳмгузор хоҳанд буд. қабл аз ҳама таваҷҷӯҳи бештари ҷавонон ба корҳои илмӣ ва инноватсионӣ, зиёд намудани корҳои ихтироъкорӣ ва татбиқи натиҷаҳои ихтироъ дар истеҳсолот, дастгирии ҳамаҷонибаи соҳаи илму маориф ва фарҳанг, инчунин ҷалби ҳарчи бештари сармоя ҷиҳати ҷудо намудани бурсияҳои давлатию байналмилалӣ, барои боз ҳам беҳтар намудани пойгоҳи озмоишгоҳӣ ва илми тадқиқотӣ, яъне заминаҳои мусоид ва фароҳамро ташкил хоҳем намуд. бинандагони азиз, инчунин дар амалӣ намудани иқдоми пешвои маъзаи миллат оид ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ барои солҳои 2020-2040, яъне заминаи мусоид фароҳам хоҳем овард. бинандагони азиз, самти бахши ҷавонон ва варзиш дар фаъолияти хеш муҳим арзёбӣ намуда, дар ин замина ҷавонон ки ҳамчун насли ояндасози миллат маҳсуб меёбанд ва қишри фаъоли пешбурди ҳаёти минбаъдаи кишвари азизамон бар дӯши онҳо вогузор мешавад, яъне барои бедор намудани ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ
арзгузорӣ ба забону фарҳанг тамаддуни миллӣ ва ҳамчун насли ояндасози миллат ҷиҳати пешбурди фаъолият дар ин самт чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. ҳаминро бояд таъкид намоем ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ ҷиҳати боло бурдани тарзи ҳаёти солим оммавигардонии варзиш бештар аз 10,000 иншоотҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шудааст ки нисбат ба 70 соли гузашта даҳҳо маротиба зиёд мебошад. вобаста ба ин барои идома бахшидани сиёсати рӯй овардан ба ҷавонон дар андешидани тадбирҳои зерин фаъол хоҳам буд. қабл аз ҳама идома бахшидани сиёсати рӯй овардан ба ҷавонон ва фароҳам овардани замина ва имкониятҳои мусоид ҷиҳати таҳсил ва фаъолияти кории ҷавонон, тайёр намудани кадрҳои баландихтисос ва мутахассисони ҷавон, дастгирии ташаббусҳои созанда ва соҳибкории ҷавонон, иштирок ва мусоидат дар бунёди инфраструктураи варзишӣ, инчунин баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии ҷавонон, яъне тадбирҳои заруриро меандешем. интихобкунандагони азиз, бо пешниҳоди иқдомоти мазкур барномаи ман анҷом нахоҳад ёфт ва дар марҳилаи пирӯзӣ дар интихоботи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун вакил барои пешбурди иқтисоди миллӣ ва дигар самтҳои ҳаёти сиёсию иҷтимоӣ кӯшиш хоҳам варзид. бо истифода аз фурсати муносиб аз ҳар як интихобкунанда даъват ба амал меорем ки дар татбиқи ин барнома ба хотири рушд ва созандагӣ зери шиёрӣ барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон якҷо саҳмгузор бошем. ба шумо рӯзгори осуда ва дастовардҳои зиёдро таманно менамоем. саломату сарбаланд бошед.